бозии нимфиналӣ бо ширкати ду дастаи осиёи марказӣ Тоҷикистон ва Қирғизистон ҳусни финалро дошт. агар футболбозони дастаи мо дар вохӯрии даврӣ бо натиҷаи 1-0 мағлуб шуда бошанд, пас дар ин вохӯрӣ ҳайати асосии дастаи мо бояд аз мағлубияти пешина интиқом мегирифт. ҳамин тавр ҳам шуд. бозӣ ба пуррагӣ бо бартарии футболбозони тоҷик гузашт. ду голи задаи ҳамлагари мумтози дастаи Тоҷикистон Шариф Рабиев дар дақиқаҳои 2 ва 88 тақдири ин вохӯриро ба нафъи футболбозони мо ҷамъбаст кард. бори дигар ҳайати асосии дастаи мунтахаб нишон дод, ки дар интихоб сармураббии дастаи мо Шариф Назаров хато накардааст. Борис Падкаритов сармураббии дастаи мунтахаби Қирғизистон низ арз намуд, ки имрӯз дар бозиҳои челленҷ кап аз футболбозони тоҷик дида пурқувваттар дастае нест.